салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra аст бародаро, солиш 97, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ миёна аст бародаро. мошин ҳозира шуда 100% гашта истодай, лекин мега камтар кор дорад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархаш 13000 сомон мега, харидори аниқ боша бо савдо мешавад. варианти Алиширам ҳаст бародаро. касоне харидор ҳастед ё ки мошини Алишир дошта бошед, марҳамат рақами рӯи экрана занг занед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат бори дастгириятон. мошини дигари мо бародаро Astra F Caravan аст. як бор дига наворшам кардаги будем. мошин балонош гирифтагӣ бардоштагӣ буд. ҳозир ҳамаша часпондагӣ 100%. чихеле ки наворда мебинем, мошин беҳад тоза бародаро, кам гаштагиай. балонош 85-90% анда қариб балонош қариб ки 90. солиш 97, газу бензин 100% кор мекунад. кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро моторша нав кардагиай, ходовоишам хубай, балонош чихеле гуфтем қариб ки нав. мелисчовка камтар корш ҳастай бародаро. ҳуҷҷатҳои солонашам бучидагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар бародаро. наша 27 мега, харидори аниқ боша бо камтар савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. эълони дигари мо бародаро аспи фурӯшӣ ҳастай. асп 4 сола ҳастай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. аспа 25000 сомон гуфта истодай. бо харидори аниқ боша мега савдо мешавад. бародаро хеле ки мебинед, асп ҳамаш мақсад наворда маълум ҳастай. харидор бошед, рақами рӯи экрана метавонед ки муроҷиат кунед. рақамои Россияда ватсап дорам, метавонед ки тариқи ватсап занг занед бародаро. RAV4 пурсидагӣ буданд комментарияда. солиш 2004 бародаро. сӯзишвориш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем 2.4, коробка автомат, ҳолаташ 100%. соҳиб мошин мега бародаро, мошин ҳамаш 100%, срочно фурӯхтан дар корай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 58500 мега, бо савдо мешавад. харидор бошед бародар, метавонед ки рақами рӯи экрана муроҷиат кунед. касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ ВАЗ 2115, солиш 2001, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. наша 18 мега, бо савдо мешавад. касоне ки харидор бошед, метавонед ки рақами рӯи экрана муроҷиат кунед.
Бародарон Мусо пурсидагӣ буданд. Марҳамат. Соли 2000 сӯзишвориш дизел, кузов внедорожный, объем 2.9, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин тоза, мотор, коробка ходовой соз. Бародаро барношам нав ҳастанд. На хаду фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Танҳо ҳуҷҷатҳои солимаш ба дистагӣ буданд. Қарор дорад дар ниҳояи айнӣ нақша 55000 сомон мега. Хайдори аниқ боша мега биё мошина бина, ҳай кина махуш шуда савдо мешавад назди мошинда. Касоне ки аниқ хайдор ҳастед, метавонед ки рақами рӯйкунанда занг занед. Ин буд якчандта мошине ки мо дастраст кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.